Ассалому алайкум, бародаро, ҳама каса сӯзани хубем. Бародарҷоно, ирӯза видеомон дар бораи боти Питон меравад. Бот инам хеле ай, бародаро, медуроем. Дар бот шумо медуроем, 500 стейкингтон мета, 500 нахи монетатон мета, монетаи Питон. Ина мера стейкинг дароӣ мекунем. Ина, бародаро, стейкинг ман 500 тара роӣ кардам. Через 14 дней ман 725 стейкинг мегирем, бародаро. И тоза фоида мешавад, бародаро. Боз дар ин бот чӣ дорам, бародаро? Инҷа таск медорем. Ина партнёры. Инҷа, бародаро, ина Телеграм да мегӯяд подписаться ка ва подписаться мекунем, бародаро, проверить задание. Ва дуюмаш намедонем, бародаро, Масов крипто. Камтарак иҷода местем, баъд дараш медуроем, проверить мекунем. 10 питон дод, бародаро, дидем. Нешинам проверить мекунем, не выполнен мегӯяд. Ҷадам камтарак местем, бародаро. Боз дарини питон медорем, проверить задание мекунем. 10 питони дига дод. Ин хеле заданиёша ҳаққомате, бародаро, медонед, иҷро мекунед ва 100 питони дига автоматӣ мегирем. Инҷа мегӯяд история ка 10 питон мегӣ, одам даъват ка бо 10 питони дига, бародаро. Питон чие, бародаро? Ина мия, ина ина. Метавонед ина мира шумо ба тон ҷо шуда ҳаминҷа да ина нигоҳ кунед. 1000 питон 0,33 тон мешавад. 10 003 тон мешавад. 10 000 гум кардем, бародаро. Инҷа меёрем. Автоматӣ худаш обменять мекунад. Обменять мекунед дар тонтон, ба ай тонтон ина вывести дорад. Инҷа мегирем. Вывод мекунем, бародаро. Выводаш як тон мекунем. Инҷа Тонкиперта. Тонкипер ай кошелёки тонта пайваст мекунӣ, худаш автоматӣ вывод мекунӣ. Хеле монетора стейкинг рӯй кунем. Отправить стейкинг мекунем, бародаро. Минимальныйш ай 500 буда. 500 стейкинг минимальныйш ай, бародаро. 500 стейкинг тонда меҷиқед, немира. Ин кнопкаро то охиша мебаред ва мегирен, рӯй мекунед. Ва худаш автоматӣ стейкинг сар мешавад, бародаро. Боз чӣ дорад инҷа? Одам даъват мекунем, бародаро. Сари як одам ай 10 фоизи доходаш кор мекунед. Нигоҳ кунем, бародаро. Ина ин буд дар бораи сайти Питон, бародаро.